акаҷон, ака, ягон сум хайр кунен савоб мегирӣ. داداجان майда надорам. ғамша хурди акаҷон, уна фурӯшанда дар майда мекунем. баъд вай майда мекунад? бале акаҷон, ба осонӣ. ду ноболиғ қаҳрамонони филми 2 дақиқаи нони ҳалол. тариқи зиндагии онҳо роҳи дуруст ва нодурусти зиндагиро нишон медиҳанд. раҳмат акаҷон, худо хайрта қабул кунад. дидӣ ман ба савдои ту чӣ хеле ёрдам кардам. ту ба ман ёрдам накардӣ, ту ба худоят ёрдам кардӣ. шукре. чӣ хеле ки набоша, ман назар ба ту нони ҳалол кор мекунам. ин филм яке аз 16 филми кӯтоҳмуддате буд ки дар намоиши филмҳои озмуни филмбардорӣ дар 48 соат ба маърази тамошобинон гузошта шуд. намоиши филмҳо дар доираи ҷашнвораи иттилоотиву технологии GoViral дар душанбе баргузор шуд. дар он филмсозони ҷавони Осиёи Марказӣ ва Тоҷикистон иштирок карданд. талабот ҳамин буд ки филмҳо бояд бениҳоят кӯтоҳ бошанд, то 4 дақиқа. мо барои он кӯшиш кардем дар давоми ҳамин филми мо ки 2.5 дақиқа буд, дар ҳаминҷо як 2 сухан қатӣ ҳамина маъноша ҷо кунем. албатта хуб аст ки моро мактаби синамои бақувваттар кунем дар Тоҷикистон, ки ҳамин хел сол аз сол филмҳои бақувваттар, касбӣ ва дар ҳамин хел сифати баланд боло гирифта тавонем. дар ин озмун ки идея муҳимтар аз сифати наворбардорӣ аст, иштирокчиён имкон доштанд ҳатто бо телефони мобилӣ филмбардорӣ кунанд. ҳадафи озмуни филмбардорӣ дар 48 соат дастгирии филмсозони навкору ҷавон, тариқи намоиши филмҳои онҳо дар экранҳои калон ва муаррифии онҳо будааст. В этом году их 249 картин, вот, и из них отбирается 48 фильмов. У нас получается, есть люди из... امسال ما 249 فیلم قبول کردیم که از آنها همگی 48 تاش به دور نهایی راه یافت. اشتراکچیان از ساحه‌های گوناگونند و مثل روزنامه‌نگاران، کارگردان‌ها و منتقدان. ما 12 نامیناسیون داریم، از جمله سفر به آمریکا برای تجربه آموزی، مکافات پولی به مبلغ $2,500 آمریکایی و کامرای سونی. У нас есть фотокамера Sony, у нас есть 2 онлайн-стипендии в Найфа, есть еще... имсол дар ин озмун аз Тоҷикистон ҳамагӣ 15 гурӯҳ дархости иштирок карданд, ки нисбат ба дигар кишварҳои Осиёи Марказӣ камтар мебошад. мунтақидон инро бо камбуди таҷҳизоти муосири филмбардорӣ ва ё сатҳи ҳирфавӣ рабт медиҳанд. Видно, что где-то не хватает аппаратуры, допустим, где-то не хватает, просто навыков съемки. معلوم می شود که در کجای ملکه نمی رسد، در جای دیگر دستگاه‌های خوبتر یا ملکه نواربرداری. فکر می کنم که مشکلی کلان نیست، این مسئله وقت است. مهمتر از همه این است که آنها ذوق دارند. شاید پس از نمایش فیلم‌هایشان در اکران‌های کلان، اشتراکچیان بیشتر به ادبیات آموزشی رو می‌آورند و دانششان را صیقل می‌دهند. Как-то совершенствоваться и развиваться, и это будет еще лучше. дар намоиши озмуни филмбардорӣ дар 48 соат ҳамчунин филмҳои дигар ба мисли «Молочник», «Одна», «Жизнь бумеранг», «Орзуи ман», «Паразит» ва ғайраҳо намоиш дода шуд. ин филмҳо аллакай дар 3 кишвари Осиёи Марказӣ намоиш дода шуданд. даври ниҳоии намоиш дар назар аст дар Тошканд гузарад. ғолибони озмуни филмбардорӣ дар тӯли 2 ҳафтаи оянда ба таври онлайн эълон мешаванд.